салом дӯстон, ҳафтаи сипаришуда яке аз ҷолибтарин ва серголтарин бозиҳои футболӣ дар Англия хотима ёфт, ки он ҳам дар театри Орзу доир шуд. Дар доираи даври чорякниҳоии ҷоми Англия дар варзишгоҳи Олд Траффорд Манчестер Юнайтед ва Ливерпул ба ҳам омаданд. Ҳарчанд ки шогирдони Юрген Клоп ду маротиба ба пирӯзӣ наздик буданд, вале бозам Ливерпул тилисми садсоларо шикаста натавонист. Дар ин видео бозии асосии шаби гузаштаро бори дигар ба хотир меорем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати EAX бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. варзишгоҳи хонагии Девони Сурх чӣ сирру асроре дорад, ки Ливерпул дар замони забардастӣ ва аз рақиби худ як сару гардан боло будан ҳам наметавонад он ҷо ғолиб ояд. 100 сол боз Ливерпул дар ин майдон ба пирӯзӣ расида наметавонад. бозии дишаб, ки 120 дақиқа тӯл кашид, бо 7 голи зебо ва муборизаҳои шадиду ду тараф идома ёфт. Ливерпул тавонист ду маротиба дар ҳисоб пешсаф шавад ва наздик буд, ки ахиран аз замини Манчестер бо пирӯзии таърихӣ баргардад. вале ин майдон чӣ хосияте дорад, ки ҳар вақт устувон дар гулӯ барои сурхон аст. аллаке баъди 2-2 гардани ҳисоб ва кули бартарии Ливерпул дар майдон гумон мерафт, ки дигар натиҷа таъмин аст. маҳз боварӣ ба натиҷаи ниҳоӣ нафарони хатти пеш аз зумраи Муҳаммад Салоҳ аз майдон гирифта шуданд. Клоп фаромӯш кард, ки як аксулҳуҷуми мизбонон метавонад дардисар шавад. Дардисар ва мушкилӣ ҳам ба таври ногаҳонӣ дар дақиқаи 87 аз зери по берун шуд ва эмю ҳисобро баробар кард. бо вуҷуди доштани ҳайати нимэҳтиётӣ, ки аз ҷавонон иборат буд, Ливерпул дар 20 дақиқа экстратайм тавонист пешсаф шавад, вале ин ҷо ҳам аксулҳуҷумҳои суръатноки рақиб дигарбора шогирдони Клопро ҷазо доданд. 3-3 гардани ҳисоб баъди голи Решфорд агар он қадар офате набуд, вале голи чоруми Юнайтед дар дақиқаи 120 аллаке Юрген Клопро аз умеди гирифтани ҷоизаи дигар ба пуррагӣ ноумед кард. бачаяки ҷавони Девони Сурх бо номи Аҳмад Диалло, ки аз курсиҳои эҳтиётӣ ба майдон омад, тавонист бо ин голи худ саҳифаи наверо дар рақобатҳо миёни ду ҳарифи азалӣ боз кунад ва аз хурсандӣ ӯ футболкаи худро бадар кард, ки барои ин корти зард дода мешавад. барои бозингари ҷавон ин ба корти сурх табдил шуд ва ӯ аз майдон хориҷ гардид. ҳамин тавр дар нимфинали ҷоми Англия рақиби ягона ва арзандаи Ман-Сити дигар нест. Ливерпул бошад аз гирифтани 4 ҷоиза, яъне квадрапул, маҳрум гардид. дар бозии дигари марҳилаи чорякниҳоии Челси Лондон тавонист ҳамсафи Сити дар даври дигарӣ шавад. рақобат зидди дастаи баҷигар ва эҳёшаванда дар чемпионшип барои лондониҳо мушкил сурат гирифт, вале дастаи Почетино ахиран тавонист ин имтиҳонро бо сарбаландӣ паси сар кунад. Челси дар бозии зидди Лестер Сити аллаке тавонист дар нимаи дуввум бо 2 гол пешсаф шавад ва агар Стерлинг аз пеналти гол мезад, ҳисоб 3-0 мешуд. рӯбаҳон аз Лестер бошанд дар нимаи дуюми рақобат ҳисобро баробар карданд. автоголи Дисаси ва голи Мавидиди ва рафти рақобат ранги дигар бахшид. вақти ҳисоби 2-2 миёни дастҳои ду лига аҷаб муборизаҳое идома меёфт, вале ин ҷо корти сурхи Дойл дар дақиқаи 70 барои лондониҳо сабукӣ овард. 2 голи пайҳами Челси дар иҷрои Чуквуамека ва Нони Мадуяке дар дақиқаи 92 ва 98 ғалабаовар шуд. ҳамин тариқ ин тими лондонӣ новобаста аз борони танқидҳо сари Почетино мубориза барои ҷоизаро идома додан мегирад. як бозии ниҳояти муҳим ва калидӣ дар премераи испанӣ бошад рақобати даври 29 миёни Атлетико Мадрид ва Барселона буд, ки ниҳоят рангину диданӣ сурат гирифт. дастаи хави баъди истиқбол аз пирӯзии бузурги сафарӣ ахиран мавқеашро дар зинаи дуюми ҷадвал устувор кард. аз ин пас Барса ба ҷои Жирона бо дастаи Реал дар роҳи қаҳрамонӣ даст ба гиребон мешавад. овозбаландкуниҳои дастаи каталонӣ дар замини мадридиён аллаке аз дақиқаи 38 оғоз ёфт, вақте ки бозингари худӣ бори дигар Диего Симеонеро ҷазо дод. Жоао Феликс новобаста аз тааллуқ доштанаш ба Атлетико тавонист ба дарвозаи дастаи худӣ гол зада хурсандӣ кунад. баъди ин гол аз сафи Барса ҳам нафари асосӣ кам шуд. хави корти сурх гирифт ва дигар натавонист аз наздик шоҳиди пирӯзии бузурги шогирдонаш шавад. Барса дар идома бо талоши Левандовски ва Фермин Лопес 2 голи дигар зад. корти сурхе, ки Молина баъди қоидавайронкунӣ зидди Роке гирифт, барои соҳибони майдон як дардисари иловагӣ гардид. хулоса Барса бехави ҳам тавонист зидди Атлетико бо ҳисоби бузург пирӯз шавад. гол ва 2 ассисти Левандовски Барсаро ба зинаи дуввум бурд. Атлетико Мадрид бошад аз чоргона берун шуд.
дар Италия ҳам мо дар бозии марказии давр шоҳиди рақобати шадид шудем. Наполи баъди оне ки бар зами ваъдаҳои пулиам ба баромади хеш дар Лигаи Чемпионҳо идома дода натавонист, дар чемпионати дохилӣ то ҳол шикастагиам бошад нарехтааст. Ин маврид неаполитянҳо тавонистанд худи Интерро боз доранд. Ин ду даста ки дар Лигаи Чемпионҳо аз тимҳои испанӣ шикаст хӯрда буданд, дар даври 29-уми серия А бо ҳам рӯбарӯ омаданд. Голи Матео Дармиан пеш аз танаффус то ҷои ғалабаи навбатии Интери Миланро фол мезад, аммо чунин нашуд. Муқобилияти меҳмонон дар фурсатҳои охири рақобат бо голи ҷавобӣ ҷанбаст гардид ки муаллифи он Жоан Жезус мебошад. Талошҳои голзании Интер дар идомаи рақобат ҳам зиёд буданд ва онҳо метавонистанд бартарии худро дуча намоянд, аммо ҳамон шикаст дар Лигаи Чемпионҳо бар рӯҳияи бозингарон таъсири манфии худро расонд. Ҳарчанд шогирдони Инзаги натавонистанд дар бозии 11-ум ғалаба кунанд, вале аз дастаи дуввум дар ҷадвал онҳоро 14 хол ҷудо мекунад. Наполиро баъри баромадан ба зинаи чорум 6 холи дигар намерасад. Дар футболи олмон бошад, то ҳол Байер бе мағлубият роҳи худро идома медиҳад. Дастаи Хаби Алонсо бозам ба пирӯзӣ расид ва бозам аз Бавария 10 хол пеш рафт. Баъди пирӯзии 3-2 дар сафар зидди Фрайбург, Байер бо маром ба қаҳрамонӣ наздик шудан мегирад. Дар умум силсила пирӯзиҳои даста аз Ливеркузен 38 бозиро ташкил медиҳанд. Харри Кен агар ба таври инфиродӣ дар шикастани кулли рекордҳои футболӣ аст, Байер чун даста ба рекордзаниҳо машғул мебошад. Ин дафъа Байер дар сафар бар дастаи Фрайбург бо ҳисоби 3-2 ғолиб омад, вақте ки дастаи шаҳри Ливеркузенро манъ карда намешавад. 6 холи Бавария ва голҳои зиёд дар ҳар бозиаш аслан барои ҷои дуюм аст. Агар мавриди силсила пирӯзиҳои Байер як сухани дигар кунем, то рекорди мутлақи ин даста 6 бозии дигар мондааст. Агар пирӯзиҳо чунин тарз рафтан гирад, Хаби Алонсо ҳам ба мисоли Арсен Венгер дар Арсенал қаҳрамонии ношикаст ба даст меорад. Дар Бундеслига ин корро касе то ин дам накарда буд. Дар даври 26-уми Лигаи Якуми Франсия ПСЖ дар бозии сафарӣ ҳар қадаре ки хост голзанӣ кард. Ғалаба бо ҳисоби 6-2 дар рақобат бо Монпеле аз зумраи он бозиҳои хутирмон дар Лигаи аввал гардид. Килиан Мбаппе бошад тавонист ба задани 3 гол даст ёбад ва бо расидани фурсати хайрухуш голҳояшро бештар мекунад. Бар замини қадар голборонкунӣ аз лиҳози нишондодҳои дигари омориам дастаи Энрике беҳтар буд ва чунин ба назар мерасид ки баъди бозии сафарӣ дар Сан Себастьян онҳо умуман хастагие надоштанд. Бартарӣ аз Брести зинаи дуюм бошад 12 холро ташкил дода, дар чемпионии навбатии дастаи парижиён албатта шаку шубҳае намемонад. ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.